Олабай. Алло. Ака Умар? Олабай, Ҷумахо. Ина ман ба он ҷои гуфтагӣ та омадам, акдар шак ҷо биём. А, ку ҳамун ягон нишонара бугу, ҳамун пешо да чия? Да пешм я дута дома. О, дута дом. Аҳа, дар Москва ҳами ду доми холия, дига ба фикрам дом нест. Ана ҳамун раи ростай ку, ана ҳамун раи роста биё, тарафи дасти рост бигард. Ана баъд бо камтар меои ку, тарафи дасти чап мегардӣ. Ана як куталак мешава, меброи ку, баъд нишеба кай мефрой. Ана риг мешава ку, ҳамун раи баракӣ борик да омадан бигӣ, мусор мешава, хе калсавоя гирди мусор хати то мехӯрӣ, бо ба байни нами лингпопои гулакҳоай, фаҳмидӣ? Бар лингпопоам хе то мехӯрӣ, меброи, меой, рости арчаҳо мешаванд. Ҳамунҷа ҳисоб ки 17 дона арчай, 17-ум арчаш дар тарафи дасти рост бигард, фаҳмидӣ? Ана он вехвехи намун домо омадан бигӣ, ана аи пара сеюм домаш доми моай. Яка. Ай қадар омадан дар ҳамин лучи наздиким да аст, ки да хобшам намешава. Хай, ҳамунҷа хоб ки, сари меом, мегирамат ба. А. Чай.